муждаи накӯ барои мардуми тоҷик. ин навбат ҳам медар иттилоъ ва ин навбат ҳам гӯштин ва албатта ин навбат ҳам ҳанамон гурдофариди тоҷик навраси кишвар Мадина Қурбонзода тавонист ки бар муқобили 5 рақиби хеш даст боло гардад ва нишони тиллоиро ба гардан овезон кунад. ӯ дирӯз ҳамчунин дар вазни хеш болотар баромад карда барандаи медали биринҷӣ гардид. дар 1 моҳ 4 нишон. фатҳи майдони диловарӣ аз шаҳри Тошкент то шаҳри Москав. ана ин аст набарди бонуи тоҷик. ана ин аст нангу номус ва қудрату тавонои бонуи тоҷик. бовар кунед ӯ медалборон гардид ва тавонист ки рақами 1 боқӣ монад. пас аз ин хотир мухлисони азиз биёед дар якҷоягӣ ин гурдофариди тоҷикро ба хотираш каф кубем ва боз бигӯем тоҷикистон ба пеш, гурдофаридонаш ба пеш.